мавзӯи дигар машғул шудан ба қиморбозӣ ҳуқуқвайронкуние ки нозирони минтақавии милитсия дар ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми гашти санҷишӣ дар ҳудуди маъмурӣ ошкор намуданд. Қартабозии пулакӣ 2 нафарро ҷавобгар намуд. дар натиҷаи гузаронидани амалиёти шартии тозакунии нозирони минтақавии шӯъбачаи милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷамоати деҳоти Ёва як ҳолати ташкили қиморхона дар ҳудуди заминҳои саҳроиро ошкор намуда, нисбати 2 нафар барои машғул шудан ба қиморбозӣ протоколи маъмурӣ тартиб доданд. санаи 23 январ муайян карда шудааст ки шаҳрвандон Алишер Аминов соли таваллудаш 1988 ва Муроҷон Отаев соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Ғозиён дар ҷои номуқаррар дохили контейнер ки дар заминҳои хоҷагии деҳқонии кӯчаи Бобокалонови ҷамоати деҳоти Ғозиён гузошта шудааст, қиморхона ташкил намуда ба қартабозии пулакӣ машғул шуданд. ба иттилои милитсия дар ин макони хилват гоҳ-гоҳ қартабозии бурдноки пулакӣ ташкил шуда, ҷамъияти қиморбозон ба бозиҳои саргармкунанда машғул мешуданд. зимни санҷиш ахбороти воридшуда тасдиқ ва 2 нафар боздошт гардиданд, ки давраи қиморбозиро гардиш медоданд. аз ҳуқуқвайронкунандагон қарта ва маблағи дар марра гузошта дарёфт шуда, барои машғул шудан ба қиморбозӣ тибқи талаботи қисми 1 моддаи 465 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, аз рӯи тобеият ба суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ирсол карда шудааст. барои чунин кирдор ҷазо дар намуди ҷарима пешбинӣ шудааст, ки аз 12 то 15 нишондиҳанда барои ҳисобҳо мебошад.